Aleyküm barodaru dandundar çidam. Adres dodan ki yaksada yakın, trasa yaksada yakın. Restorani Şahriyor, badi restoran Şahriyor. Mana domi cilo, badi domi cilo hası stomatologa. Yani ki joyi dandun pizişki, dandunu soz mekardagi. Hodi dandun dar kese makani amca bu durum. Bu basamışım berasın ki çi gap xabar hoca. Raftin. Bismillahirrahmanirrahim. Mana stomatologiya. Ejadam stomatologiya. Hay ku budurum ki ejada çi yapacağım? Bismillahirrahmanirrahim. Sahip medya. Ana sahip medya. Selamun aleyküm. Kuba sen tenci sözün dirsen selamatiyetun kub. Selamun aleyküm doktor sözün tenci. Hani dandon. Pir şidi diye dandon dar mekina. بود میکشه همین که یکم چیزی خنک بخورم بود میکشه چیزی گرمم بخورم بود میکشه اوقاتی سختم بخورم درد میکنه اوقاتم نخورم درد میکنه چیکار کنه نه ما دکتر دوره دکتر خطرزاده و سلام علیکم کویا بینم دندونی ببوشه خب چیکار کنم زنشینه ایجاد میشینی خوب میره هم میشینی هم خوب میره اه بچه بسم الله چیکار کنم توخی رو دندون همون دندون عقله دندون عقله تو ایره ریمون که با نکمیش که دیگه تماما دیگه وای کار بزیب شوا ها توی بین وای دندون عقل در وقتی که مثال ما با بالغ میرسیم 18 بالا مثال تا 25 تا 27 سالگی را میبره خب همین سبب نام شما میگن دندون عقل ما رو بکنیم هم شما به عقل نمیشین بشکی вообще то накаш кубиня вайш мешава бана ки дандуни ақли бобора кандиан дига вообще куя пиниш гай неки ами нафас мекашим бод мекаша вай мекаш ай хоб кубин кани кишоҷ бобо ана ин дандони ақлта ремон мекунем бо анаи боло даку қафо дандон набудай қафош да дандон набудай пешош да будай ҳамин қафош да мо ё имплант мемонем вариантоста имплант дандоне ки сунъӣ решаи сунъӣ мемонем дар устувони челюсти шумо ҷоби шумода ё ин ки вариантҳое ҳастанд протезҳои гирифташаванда съёмни протез съёмни накил съёмни намешавам бумонш кардам ранги бачаи ёш 14 сола ягон разбор будем ки буғалта киляк буғалта набиш ва бучас сахт бушку тамом тагда мо дар иҷа мисол якта айпара дута ё се дона айпара ду дона айпара се дона имплант мемонем баъде ки заживление мегзара ягон мисол 3 моҳ то 6 моҳ заживление мегзара ждат мекунем ҳамонҷа хушрӯ сар меравад меша устухонода мустаҳкам меша ай болои вай коронка мемонем дандон протезҳои гирифтанашаванда ва намо ҳолат даранд бачаҳои ёш ҳозирам соза ёхи ҳозирам ягон камбудӣ нест кам дард мекуна диди зура ёхи ана ки духтурҷон чикор кунам чӣ тавсия метӣ тавсия барои дандони ақлтон ҳозир мо бояд табобат мекунем пломба қатпирш мекунем тамом мошоалло аки як чизи дига ба мухлисон гуфтани ҳастам роҳати дунё зану дандон буд роҳати дунё зану дандон буд безану дандон ин ҷаҳон зиндон буд бе ҳамин ду чиз ман мурдагиам яъне бе дандон мурдагиам безан мурдагиам барои ҳамин дандонҳои мардума хушрӯ ремон кун бародаро кадоме ки дандон дардай кадоме ки мисол дандонош бод мекаша мисол дандонош пусидагиай дандони нав шинонданиай дандоноша канданиай умуман дандонро яъне ки табобат карданиай адресо куҷо буд
шаҳри Душанбе 102 микрорайон, ориентировка ресторани Шаҳриёр. Ресторани Шаҳриёр. Ресторани Шаҳриёр. Шаҳриёр як остановка боло. Боло? Доми ҷило. Доми ҷило. Я остановка Соибмедия. иси поён бугу, сини поён. Тарафи Зарнисор. Тарафи Зарнисор ҳо. Мебием бародаро, ман беҳтарин доктор. Мо ҳозир дуромадам, дандонро ҳамаша проверка кард, тамоми маслиҳата дод. Метонем ки ҳозир дар ин номро занг бизанем, суҳбат кинем, маслиҳат кинем, баъд бихезен биёем, худтон ба чашми худтон бинем ки беҳтарин доктор аст. ҳамин хандаи ҳамин доктор худаш лечения барои мо шумо. фаҳмидем? бародаро, боз ҳам такрор ба такрор мегӯям ки лаззати дунё зану дандон буд, безану дандон ин ҷаҳон зиндон буд. барои ҳамин дандонҳоро хушнуд покиза нигоҳ бидорем, занорам чӣ қадар тозаву озода нигоҳ бидорем ки лаззати дунё ҳарда ҳамин чиз аст. чӣ гуфтани ҳастӣ? 100% гапа тасдиқ. шумо чӣ мегӯед? ой красавчикам вай кесай. барои ҳамин биёем аҳамият битем, дандонҳода аҳамият битем, барое ки бовар ки бедандон ҳеҷи маззаи авқота намефаҳмӣ. барои ҳамин дандон агар сих зад биё. ин ҳамин гапа ман гаптум задам ки ояндада ба пушаймон мешавем. хайр ба шумо бурдбориҳо хоҳанам ҳамавақт дар хизмати халқу ватан, дар хизмати мардуми сарбуланди Тоҷикистони азиз бошед. зиндаву сарбуланд бошед.